Шумо ай куҷоед? Май Бадахшон. Ай Бадахшон, ай модарам. Чӣ, Бадахшон, я ширчой намекунем, бихӯрем? Кор кардаистам, хондаистам. Из Мексика омадем. Не, иҷоша нагӯем, дар кор нест. Оста оста айгнем. Мак дар меҳмонӣ духтари бадахшония дар Америка Амина мада ширчои помиригӣ тайёр кард. Саломат бошӣ, раҳмат. Шумо даимо подарка. Саломат боша. И уже дим тоқимай, раҳмати калом. Мо қатъи Амина як гала видео кардем. Амина 20-солаи духтараки бадахшонӣ дар Америка, чихе Америка омада, чихе дар Америка зиндагӣ карда, як барномаи зур кардем. Шумо метавонед дар Ютуб тамошо кунед, чихе ширчой тайёр кардем. Ина биё, мешинем, ширчои помиригира мехӯрем, шумо да мегем. Саломат боше, раҳмати калон, Амина. Ана ширчои помиригӣ ҳозир ҳама мазза, ҳама чиша шумо да нақл мекунем. Видеои пуррара метавонед дар Ютуб тамошо кунед. Сайти Аминара мемонам, подписаться кунед, мотивация бите духтарака, дальше гап хабар куна барои духтарои тоҷик, барои ами хоҳаро, ҳамаи ҷонканӣ барои ами. Ман ира маҷбур кардам, зора кардам, ки чанд рӯз шида, ки Амина видео ки нишон таи духтарои тоҷикам бахчона бидонанд, ки чӣ гапай дар Америка. Короче, дар Ютуб бидроен, хитон тамошо кунед.